Эй, салом алейкум, марду, ма Парвиз, ай Нью-Йорк. Ҳама касан назан шумо созен? Чӣ хелен бародаро. Саволотон боша, саволотонро гап занен. Дар асос чӣ ба дуромадум, видеои охиронро агар тамошо кардагӣ бошен, дар бораи коронавирус камтар гап задум. Амҷа як-се бародар кати баҳс кардем дар бораи карантину ину вай. Бисёри баъд спор кардан катим, спордам навистумшона барибир нахостан гӯш кардан. Барои ин биромадистам эфирда ки гап занум ки шумо дар бораи гапе ки ман гуфтум ки карантин нест, ҳақиқатанам дар Нью-Йорк карантин нест. Карантин эълон кардагӣ нест. Не губернатор, не мэр. Ҳатто Трампам якчанд рӯз пеш баромад кард, гуфт ки ҳамин штатҳои 5 штати калонтаринам срочно види бояд мо маҳкам кунем, карантини зона эълон кунем гуфт. Баъди ҳамун гап губернатор кати Трамп гапошон гирехт ки бача ту чӣ хе карантин эълон мекунӣ? Карантин эълон карданаш маънои ё надорад ки шумо официально ҷанг эълон карданин. Мо типа Нью-Йорк да. Ай ҳамун ҳисоб ҳавай ҳисоб карантин эълон шудагӣ нест. То ҳол бародарое ки фикр мекунед ки карантине, маънои карантина як бор худтон изучат кунем, баъд ягон чи нависен, ахстар мешавед, барое ки карантинда одамон гаштан наметавонанд. Мақсад шумо бояд периметри муайян да зона метавонанд, специални зонада, айвай зона шумо берун биромадан бояд ягон хел ягон вай сахт бошад, маъзурияти калон дошта бошед ки шумо айвай периметр раҳ сартян. Полисейскиҳо автоматически меистонанд, наравен мегӯянд, инҷа наравен, куҷо рафтеси гуфта саволу-ҷавоб мекунанд. Инҷа даёз ҳеч кас саволу-ҷавоб намекунад. Ҳозир ай хона мебурам, мерам метрода мешинам, мебурам, мегардум. Ё ки мошина заводид мекунам, мебурам, кор мерам. Корхонаҳомон кор кардистай, касе хоҳад биёяд, касе ча наист накардиста бошад намебиёяд. Яъне ки дар Нью-Йорк карантин эълон кардагӣ нест. Бародаро илтимос, новости мада силкаро кардем, новостиҳои Россияро ки якаби Россия эълон карда ки Нью-Йорк да Америка вай нест. Ин вай хатои информация искажёне, барои ҳамин илтимос чӣ накунем. Рафтем саволотонро ҷавоб дидем. Бо як бор мегӯм, бародаро, ӯ одаме ки ду бародар ҷода катима спор кардистен, илтимос бародаро дили ниятона гап занен, чем спорҳои беҳуда кардана. Дар Нью-Йорк карантин нест. Пеша як видео ман нашр кардан, ман миллион хел изучат мекунам ки информацияи туғри пурратиюм ягон хештоб савол пайдо нашавад. Агар ягон пешниҳод дошта бошем, марҳамат, ина манда як рӯз нависен, таги комментариятонда номеротона монен. Ман катитон видеозвонок мекунам тариқи Инстаграм ё ки тариқи Фейсбук ё тариқи WhatsApp. Видеозвонок кати гап мезанем, баҳстонда ҷавобтона метиҳам, ё ки ман хато бошам, агар ман хатогима ба калам мегирам. Ҳама каса обод бошен, ҳамун бародарода гуфтестам ки обод бошен. Рафтем дальше бародаро. Саволотон агар ҳамин вирус мегӯй паника нест. Аку суро паника, рости гапа гум, ду рӯз шид ман биромадум мошин кати кам-кам авқот дастафка кардам барои дидан ки вазъияти шаҳр чӣ хел е. Якчандта больница гузаштам, пешонда палаткаҳои сафед отдельно мондагиянд, касалоро ай қафо дровардистанд, ай главный вход надровардистанд, ҷо специални палаткаҳои берун ай чиз мондагиянд, палатка берун дурун чӣ хел медуранд, уша намедонам. Хостум дурон сёмка кунам, намондак монам, полисейскиҳо иҷозат умуман наметиҳанд сёмка кардан бародар даруни больницада. Аку ҳичи гуфта наметавонам. Агар ки аку ина биненда, инҷа яке ай фарзи мусулмон ҳаҷ рафтан, ай ҳаҷа бастанд. Намедонам агар ҳатто ҳаҷи умра суннат ай, ҳаҷ рафтан, ҳаҷи фарзӣ то вай вақт агар вирус рава, ино агар ҳаҷа запрет монанд, ин ҳисобе ки ягон информация доранд. Ман ҳеҷ вақт хиёл намекунам ки шайхҳои пеши Арабистон ҳамихе вайда мебуранд, ҳамихе хулосада мебиёнд, маҳкам мекунанд. Леки бо дина кати амаким гап задум, кати бачаҳо гап задум, ҳаваи аманда гуфтанд ки не, як коргаршон касал шуда, оилавӣ полный гирифтиян бурдияншона. Ҳамин ҳисоб эҳтиёт ними ҳаёт. Бародаро эҳтиёт кунен, дуо кунен муҳоҷирода, барое ки дани момент шумо бисёриётон дар ватанатонен, муҳоҷиро
ман худум Америкадам уже ҳис кардистам да ки пул несте. Ҳамин ҳисоб дуо кунем ки моҷро дар ёрдам ай тарафи давлат ёки ай тарафи худованд камтар сабршон бақувват кунаву тезтар хонаҳошон расанд. Мо хай Тоҷикистонда бошем дигар гап не ки моҷро бисёр аэропортдан вайдан. Ҳамҷа як бародари мо Негмат Мансур Негмат пост мондагиай кадомеда боша хайр карданда дели нияти хайр кардан илтимос хайр кунен. ҳозир дар бораи Америка ку ҳеҷи гуфтаам намешавад, бе суфам кардам. ҳеҷи гуфта намешавад, барое ки динақа изучат кардум закони ҳамин имина гап-гапае ки одамое ки ҳатто грин карта доранд берун аз Америка данный момент пешай омадан бояд ҳатмӣ анализ споранд посольствои государствашон да мувофиқи қонуншон мувофиқи қонун и скорее всего и қонуна бародаро Трамп иҷро мекунона. Ҳозир ман мегум статья 111 буда. Ман иншоалло вай хушутар изучат кунам, шумо да мефаҳмонум мегум. Скорее всего одамое ки касал вирус доранд, ягон хел вируси хатарнок ёки ягон хел касале ки Америкада фоидааш намебиёяд, наброс зарар мерасонад мардуми Америкада ва ё ба фикру визошон атмена мекунанд, баъдаи анализ споридан атмена намекунанду қафода мемонанд ки равен ай духтур анализ биёрен, коғаз биёрен ёки духтури худшона пешниҳод мекунанд, шумо бояд духтуртонда рафта как бы муроҷиат мекунен, справкае гирифта посольствода мебарен, посольство дар асоси ҳамун справкатон метавона визатона продлит кунад. Ҳамин азим амҷада админ ҳамин садои муҳоҷир амҷада ёрдамаш кунен 700 шава буда, илтимос ёрдамаш кунен. Ман аслан худум дар Нью-Йоркум, данный момент Нью-Йорк даём. Статистикаи охирони Нью-Йорка гап занам, шумо мегӯянд ку то ба сари худат набиёян ба филм бовар кардан. Статистикаи Нью-Йорк кати дина 330 Америка кати дина 337,263 буд, ҳамин рӯз 251,000, яъне ки 25,700 одам зиёд шудагианд дар як рӯз, дар як шабона рӯз. 1162 одам бандагӣ кардагианд, ҷошона худованд илоҳим ҷаннат кунад. Баъд дина як касам гуфт ки ба фикрам ба одамое ки ай ҳамин касал ай ҳамин хел вирусҳои неизлечимӣ мегӯянд ку касал мешаванд, ишкамакӣ касал мешаванд, ба ҳамин хел гуфтан намедонам, бо ягон домло боша агар гап занад тақво шуд я ва ё как шаҳид ҳисоб мешаванд, шаҳид. Май Россия так ҳамин азим куҷода азим админ мондем корша намекунем, ойликта наметунем мо. Барои нашуд грин карта, нашуд визаи Америка, нашуд грин карта, одамое ки грин картатона уже интервьютон омадагия, лекин файрод кардагиянд, лекин шумо ҳисоби вирус посольство маҳкамай, шумо як бор дигар боз баъд аз визатона гирифтан, бисёриҳо масалан визаҳошона гирифтагиянд, оилашон омадагия ёки шавҳаршон омадагия ё ин ки оилашон омадагиянд ва ё баъд аз қафо мебиёянд ёки фарзандошона баъд мебиёранд. Вай бародарода як маслиҳат ки посольствода муроҷиат кунанд, имейл нависанд, ҳамон адреси галавнои грин картада имейл кунанд ки мо ҳамхи аз сабаби коронавирусу аз сабаби банд кардани аэропорти Тоҷикистон вилито аз берун аз кишвар омада наметонем, аз ҳамон ҳисоб илтимос визаи моро муваққатан продлит кунен ёки истононем гуфта ҳамхи як хат нависен ва ё скорее шумо чи сейчас апай наргул явам отвечу. Шумо да скорее evidence роӣ мекунанд, proof of evidence меган американцо, скорее доказательства роӣ кунен меган. Шумо метонен ба аэропорт Тоҷикистон рафта ягон хел хат письмо талаб кунен ай Сомонаир ёки ай ягон авиалинияе ки Россия мепара ки аз ҳисоби коронавирус, аз ҳисоби безопасности давлатӣ банд шудагия рейсо вилитои Тоҷикистон банд шудагия гуфта як хат бояд ин ҳатмияи кори давлатай. Ҳамхеле як хат мегирен, ба пурраги посольствода пешниҳод мекунен ва ё визаи шуморо меистононанд ёки продлит мекунанд ёки следующий интервью мемонанд баъд аз ислоҳ шудани вирус. Апай Наргул салом алейкум, як апамон ай тарафи Қазоқистон якчанд бор менавистанд.
рости гап ма бронхит дорам, ами ҳисоб суфидестам, дина кор биромадагӣ будам. Пинаргул у меня бронхит есть, хронический бронхит, барои ҳамин камака хуну хӯрам агар ман месуфам, ҳам как падарам ҳам хелеан акл ба фикрам оилавӣ гузаштага. Нуриддин, thank you very much. Ай ҳамун ҳисоб камтар гуфти вай сарм вайрон шуд. Барои ҳамин дуромадам гуфтам ҳам бо ягон информатсияи полезни шумо да иншаалло мерасонем метем. Хеле як дуромадан да ягон информатсия тем барои мо нағзай бо тем боли бисёре мо ози хона даштагием. Дигам хел як пешниҳод дорам, намедонам пешниҳодтон чӣ боша. Ҳар рӯз як рӯза расход. Ҳоз дан момент ман мумкин онлайн дарс дорам соатҳои 1 то 3 дарсҳои мактабмон через интернет шудагиад прямой эфир. Ҳамун ҳисоб баъдаи соатҳои 3 уже мактабман тамом мешавад, компютерман мекушам, кор мебарам, таксикати, мошини худмкатӣ мебарам, авқот мекашонем. Як бародар илтимос кард ки акай Парвиз бироем якҷоя, ман да ёрд нишон тиҳем чӣ кор кардан кора, мебарам катиш. Ай ҳисоби вай да як аккаунт кушодем, гуфти вай як шот кушодем барои кор кардан. Катиш мебароему, як нишон метавонем раҳо риштаи кор чӣ хеле, чем дар хона шудана, як мебинӣ бо вай кор мекунад, як оила сер мешавад. Дар Америка забони иловагӣ надоранд, англисия. Забони иловагӣ яки испания, испанами одамое ки испаноговорящие, но ба фикрам дуюм забоншон испаноговорящие да. В основном бисёр ҷо мерем, бисёриёш испанский гап мезананд. Испанӣ. Ози ба фикрам виза гирифтан намеша. Кент авеню кушодагия Илҳом. Илҳомҷон, Кент авеню кушодагия. Хоҳам бачаҳо раванд кор кунанд. Ако бисёри бародарои мо илтимос кардем ки набироянд кор, ай ҳисобе ки оила доранд, фарзанд доранд. Ай хе ма ки в основном через компютер кор мекунам, ма дар офис иҷозат додагия ай хона кор карданда. Азим куҷо шуди? Як хандиду. Бовар бина шамо ё шума нафаҳмидам саволотона. Ё якта саволтен илтимос, якта саволтен ҷавоб дим, баъд дуюм дурода иҷозат додестан. Духтурою медсестрое ки опити коришон калонай, дипломтона мебарен, ҳуҷҷатҳои ай вайтон мебарен, ай мединститут, ай ҷои коритон справка мебарен, посольство да пешниҳод мекунен, тариқи нев очереди шумо қабул мекунанд. Аку намедонам мумкин 100 кас када якта чартерни рейс када шумо мумкин Америка роӣ кунанд. Ин официальная дурни сайти худи официальный сайти иммигратсиони Америкада навистагие. Акай Нуриддин, ака дар бораи курсҳои онлайни Англия маълумот медоде? Раҳмат пеша. Курсҳои онлайн надоранд. Онлайн курс шумо да фоида намебаранд. Оз ман онлайн гузаштаистам, фоида надорад. Онлайн IT гуфтагӣ бошанд шумо масалан. Онлайн курсҳои англисӣ. Англисӣ курсҳои онлайн ба фикрам як сета сайтҳо ҳаст. Ай мактабмон мо да пешниҳод кардагианд. Аку оз нагу рубрикада хушрӯтар изучат мекунам, баъд оянда да ягон хушрӯкада як мефаҳмонам барои ёд гирифтани англисӣ кадом программаҳои истифода барен ахстара. Бародар, расходи Америка виза мекунӣ чанд қадр расход мешавад? Барои визаи Америка омадан умуман расход нест, фақат расходи консул ҳаст. $160 дар даруни консулства метиҳен. Баъзе ҷо ай Россия боша агар пула пешакӣ метиҳен, баъд шумо да интервю назначит мекунанд. Баъзе ҷоҳода боша даромада дар худи посольства пули зинда кеш метиҳен, пули ҳисоб карда пули дастӣ метиҳен да. На дигар расходош ай корхона зависита. Агар шумо через корхона кадиста бошен визатона, албатта виза кор мегира, шумо пул мегира корхонаи виза, барои ки вай пули свет дора, пули ойлики корхона дора, вай вақташа сарф мекунад, шумо пул мегира. Агар бисёр бачаҳое ки масалан ман бепул ёрдам кардам метавонам, лекин вақт надорам, барои ки ҳози фоидааш нест шумо да ёрдам кардан. Ҳамун ҳисоб вақтмам нест. Якумуш барои ки вай бародарое ки озмуна гузаштагианд ва ё катибандум, лекин ҳатман видео мемонам тарзи пур кардан. Худтон метавонед пур кунед, худтон медонед ҳам видеои ман 2 қисм меша видео. Якум видео пеш аз пур кардани виза чиёда аҳамият додан дар кора, тайёр шудан дар кора барои анкета ҳамчун намуна пур мекунонем.
иншаллоҳ ҳамин моҳда якум қисми видеои тарзи пур кардани визаи туристия шумода кӯтоҳ кардан мефаҳмонам. Так, дальше. Ай Варшава ба чӯ рафтан Америка? Ай Варшава мегӯм ку баъзе посольство кушодагиай дуроян агар нишон диҳанд, не ки гирифтани виза хеле қин шидагия, барое ки ино навбарот турмада шиштагӣ, нелегалое ки дар турма шиштагиянд, баъд нелегалое ки тариқи границаи Мексика гузаштагиянд, тариқи Гаранд вай кати через Канада гузаштагиянд, кейсошон кейс мегӯянд ку 100% нест, уже отмена кардастанд. Аки ҳисоб кунем ки қадри одам зиндагӣ карданаш, зиндагӣ накарданаша ҳозир дар момент Америкада медсестровою духтуро ришад кардастанд, барое ки маму аппарате ки искусственное дыхание мегӯянд ку аппарат мемонанд нафас гирифтанда барои касалои коронавирус ограниченное. Дар момент ҳар як больницаошонда агар 1000 та 2000 та боша, масалан ягон бомж биёяд гӯя ки касалум бинан, агар вая мегӯянд бура хонада худут самолечение кун. Ё ин ки одамое мебиёянд ки уже ракан, касали рак, касали туберкулёзанд ва муҳлати зиндагӣ доранд. Масалан медонанд духтуро ки 1 моҳ пас мемура ва ёдам намемонанд. Ин чиза ҳамин рӯза ман фаҳмидум, ростигап зиқ шидум. Як одам кати гап зада будем, вай худшам духтурай катиш гап задум. Ман як савол додум ки бародар ҳамин гап рост дурӯғ ту духтури ту? Гуфт Парвиз ин гап 100% ростай. То что шумо мегӯяд больницаро мебинед маҳкамай, больницаҳо маҳкам нест. Мо дополнительный вход кардагем барое ки касал набудагиё штоби касал нашаванд, а главный вход медуранд. А ин хе дигар. Чӣ хеле аҳамият дода бошен. Киштии роҳӣ кард, як киштии роҳӣ карданд армияи Америка Нью-Йоркда ҳамчун ёрдам киштӣ роҳӣ кард. 1000 та палата доранд, 1000 та койка. Аммо 1000 койка кати барои не коронавирусо, барои касалое ки касали вируси коронавирус надоранд. Боз як искажающая информация додагия як блогери тоҷик. Ҳамин ҳисоб пеши видео кардан бояд изучат кунем, барои моя бисёр одамо тамошо мекунанд. Уже 12000 13000 одам тамошо мекунанд моя видеоомона дар давоми як ҳафта. Ҳамин ҳисоб мо бояд ҳамин информациямона камтар ба пуррагӣ тиҳем, хато накунем. Так, оқибати грин-карта чӣ мешавад? Гап задум. баъди карантин любой ҷо сар мешавад, насиб бошад. Акай Усмон. баъди карантин Америка девон навгарӣ. Баъд аку ҳамин вируса гап назанем. Бисёри баъд паникада надурӯен. Ҳамин бисёриҳо мегӯянд ки ҳамин простои грипп мегузаштай. Леки эҳтиёт кардан дар кӯрай. Ҳамин своевременно доруҳото нахӯрен. Вақти температура баланд шиданда як бора температуратро нафурорен. Барое ки температура баланд кашид ва организм кати вирус бороться мекунад. баъд аз диде ки уже слишком баъд ай 37-38 боло шид, баъд уже доруто нахӯрен назм. Як ман духтур нестум, ман худум якум рӯз 37 шид градусум, сразу терафлю задум, температурам фур омад. Ҳозир диден созум. Единствен сулфам ай ҳисоби бронхит. фирмои мебурдагии корхонаҳои Тоҷикистонда бисёрай. Фирмое ки именно Америка мебурдагиҳо нестанд. Фирмое ҳастанд ки шумо дар ёрдам мекунанд барои пур кардани виза. Лекин ягон одами нағз боша, одаме ки шумо медонед, одаме ки дилаш кушод боша, шумоя шинонаю ҳамчун консул кати шумо савол-ҷавоб кунад, шумоя тайёр кунад, хеле корхонаҳо каманд. ҳамин ҳисоб пешай виза рафта пур кардан як бор ютубдан бинен ҳаст, ютубда ҳаст тарзи пур кардани визаи туристӣ, ҳам тоҷикӣ кати ҳаст, як дута блогерҳо мондагиянд, пурраам набоша ҳатман бинен ва ё ақидаи худшонро нақл кардагиянд. Беғайр аз вай бо урусҳо мондагиянд видео тарзи пур кардани беяку савол-ҷавобо, боз формо ҳаст, бисёр формода дароянд, ҳамҷа савол-ҷавобо бисёр аст. ютуба бинем, ютуб ҳамин флагманди кушодаи ҳамада маълумай, ҳама метавонанд дуромада хонанд, тамошо кунанд, ҳама информатсия ҳаст. Аку ман бо ай тарафи худам шуморо мефаҳмонам.
чӣ ма тайёрӣ кардагӣ будум ва чанд одаме ки ма пур кардум, чанд касш гузашт, чандташ отказ шид. Аммо одамоям ма як кӯтоҳ карда гап мезанам. Ай буридагиён не, пеш ай буридагиём чанд одамда пур кардагӣ будум виза, ёрдам кардагӣ будум то блогер шидагима. Ҳавоям худо ба шукр як сеташ омад. Бисёриёш отказ гирифтан, не ки отказ гирифтан аз ҳисоби ваё шуд, ваё камтар парод карданда. Ка фарқи забони англисӣ ай америкоӣ дар чие? Фарқи забони англисиву америкоӣ дар ие ки англисӣ тоза вақти ман якум рӯз омадагим гап мезадум намефаҳмиданд. Американцо камтар кӯтоҳ мекунанд гапро. Масалан ту як вақте ки мода мегуфтанд ко where are you мегуфтанд, Америкада where you мегӯянд, бисёр вақт where are you мегӯянд, не ки where you мегӯянд. Бисёр вақт мехӯранд бисёр калимаоша, аммо чӣ мегӯянд сочетаниёша. Ё ки англисида мегӯянд ки I am at home, масалан ман хона дарем. Американцо мегӯянд I am home, ман хона, то есть ман хона дарем. Ам хеле бисёр калимаошон. Аммо дар вақти ман омадагимда як чанд рӯз кор кардум, баъд забонам туғри шид. Агар не гап мезадум намефаҳмиданд. Ё ки ман гап мезадам, ман намефаҳмидам шона, баъд оста калияда дар омадам. Чӣ хеле ки ман Турция рафтагимда якум бор чанд сум гуфтагимда, вай мада гуфт 5 миллиону 300 чанд, ман ҳайрон шидагим будум, шок шидагим, нафаҳмида будум. Баъд оста забоншонда омӯхта мешӣ мери. Азоб ки кашӣ ба ёд мегирӣ. Бунафшамо ё Шуматов ва охир саволтон чӣ боша? Ман шумои саволтонро наёфтистам. Инҷа ҳамқадр савол омадисте, хафа нашавем. Через интернет ама пур мекунанд дар Америка визая, лекин пеша ягон компания муроҷиат кардан, именно Америкада боша ё ки заграницада, Германияда у тарафуда боша, ҳамин Google-да занен ё ки сайтҳо ҳаст Yelp, YELPA, сайтҳои Yelp ҳастанд. Хеле сайтҳо ҳаст ки бисёриҳо таги комментариҳо шонда вай мезананд, комментария мемонанд. Бисёриҳо медуранд мегӯянд ино мошенниканд. Агар ҳамин дурои отзывҳоя хонен, отзывҳои корхоная, мефаҳмед. Work and travel боша, work and travel кати бародаро пули калон расход мекунен. Ман чӣ хеле ки фаҳмидум, одамо $5000 дода мебиёянд, визашон J1 мешавад. Визаи J1, J ҷамила 1. Аммо визаи J1 продлид намекунанд Америкада. Фақат духтурода то 6 сол имконияти продлид кардан додистанд, медработникода. Барои ҳамин. Авайда work and travel кати омаданӣ бошен, уже донен ки шумо баъд аз 1 сол бояд броен равен, ё ин ки нелегал шавен, ё ки дигар роҳҳоро ёвену зан гирен, отказ кунен аз J1 тон нелегал мешен, зан мегирен. Ҳамхеда. Дар бораи як бор дига Фурқатҷон манда гуфта буди второи паспорт компания, акӯ номи компанияро нигоҳ накунен, отзывҳои компанияро тамошо гӯш кунен. Ман дар ёдум нест як компания ҳамин шумо гуфтагитонро ман изучат кардам, второи паспорт не, якти дига буд. Рука иммигранта буд, рука помощи буд, чӣ буд як компания, вай изучат кардам, рости гап ваё нархошон беҳад калони баде. Ина информатсияи нав диден. Сайт доранд Америкада як сайтҳо ҳастанд хеле, масалан ина Нью-Йорк худи официальный департаментша ба пуррагӣ менависа ҳама новостиёя. Агар касе Америкада боша, ҳамаш ҳаст. Инҷода навистагиа масҷиду ҷои скопления намозхониву масалан синагогаҳо ҳама ҷо маҳкаманд. МТС наден масалан метрои BZW маҳкам шидагиай. Бо чӣ ҳаст инҷа информатсия ҳаст барои ресторано. Масалан дар бораи парковка ҳаст. Парковкаҳо полностью отмена шидагиай, ҷое ки клининг тозагӣ отказ шидагиай. Ҳамхе информатсия ҳамаш ҳаст. И чизоя дида гап мезанӣ. Агар рӯз ман равам вести Россия тамошо кунам, дурам новостиҳои Турция тамошо кунам, новостиҳои Украина тамошо кунам, агар ман хиёл мекунам ки Нью-Йоркда вообще умуман паша пар намезанам, мумкин нест. Не ки ман худам дар дурни Нью-Йоркум, ҳозир мебурам, ҳозир ман Инстаграмда агар бошен дурои Инстаграмда ҳозир медурам, ман баъди 1 соат мошинда мешинам, заводид мекунам, катиам бародари тоҷик видео мекунам, мебурам, мебинен Нью-Йорка худтон. Ҳаракат мекунам ягон 1 соат 2 соат пас связда биром мебинен, худтон чашми худтон кати. Бо як бор мегӯям, карантин нест. Карантин нест. Ягон новостиҳода гӯш накунен. Ҳамашон паникёранд. Зиқ нашавед.
дар ҳолати грин-карта агар одам дар Россия бошад чӣ мешавад? Дар Россия бошад шумо метавонед консулствои Россия муроҷиат кунед. Не ки бисёриҳо Алмата мераванд, лекин вақти буридан вай шумо дар мега куҷо рафтантон, куҷо бояд, дар куҷо метавонед споридан анализот кунед, шумо метавонед Россия равед, на Россия, посольствои Россия дар дурои муроҷиатотона според. Ако бисёриҳо мардуми мо чӣ хеле тарс дора, урусо да против урусо камтар тарсмон ҳаст всё равно. Бисёриҳо ҳамда мепаранд меран Қазоқистон, как-никак давлати мусулмоно, то есть ҳама мусулмона гирду атрофда, ҳамин ҳисоб ба филм ба ҳамин ҳисоб одамо бисёр Алмата мера ё не. Россияда бошен муроҷиат кунед, Москвада ҳаст консулство, посольствошон, ҳам Питерда ҳаст, бо куҷода аст Владивостокда ҳам аст ба филм. Хона хунук нест. Мои сарма бинен парикмахерскиҳо маҳкамай. Ман майдакимда кличкам Пушкин буд дар мактаби миёна. Ҳамин ҳисоб шапка пӯшидагим ки мои сарма набинен. Агар не ҳамин шуштагие тоза ё мои сарм ҷингалай. Хеле хоб намерам. Ҳамин ҳисоб пӯшидам. Кал куну мегум кал. Кал мекунум гуфтам ки занам гуфт кал накун. Занам гуфт ки накунам хеле безеб бо безеб меши. Ҳамда накун. Эфирм сохранить место. Макс Васильевич, Unique Finance я смотрел, намешава Unique Finance. Ма ба филм Instagram да бисёр вад навистам. Ман нархошона дидум ва ён нереальни ан, ё дурӯғ меган. Пешакӣ қабулроӣ кунед, гапо дурӯғ. Unique Finance ба филм ҳами агар ҳами боша корхона шофёрора далнабойшикои файрод мекунам мебиёрам. Не вай дурӯғе. Салмон Ҳақназаров саволе ки визаи студентида шумо ай спонсор хати спонсора мебарен. Ай падар, агар падартон спонсор таб шумо да формаи I20 роӣ мекунам, ай рӯи I20 баъд медуроен. ҷавоб додум ки Париз барои онҳое ки англисӣ надо қадар медонанд чӣ кор тавсия медиҳед? Касе ки англисӣ намедонад бачаҳо таксӣ задистанд ака. Англисишон ноляй таксӣ задистанд. Электрикидам одамо ҳастанд англисишон ноляй кор кардистанд. Аку чӣ хеле фарзандотон кати ки омаден, фарзандотон майда боша ва ё мактабда англисӣ мехонанд, ёру рафиқошон англисӣ, телевизор тамошо мекунанд англисӣ. Баъде ки англисия ки бачаҳотон ки гап зад, баъд ҳамин бачата даст мекунӣ мери ягон ҷо переводчик мекушад тураву, баъд маҷбур мешӣ уже кати кӯдакот тоҷикия ҳам тоҷикӣ ёд метиҳи ва ё туда англисӣ ёд метиҳанд. Чӣ хел мегӯянд взаимопонимание мешавад байни ҳамдигаротон. Грин-карта дар забони англисӣ ҳатмӣ гуфтагӣ нест, озираш зери закон баромадагӣ нест. Фақат мегӯянд ки румор овозае ки англисӣ донистан шартай, не. Фақат закони нав баромад ки паспорти загрантон намонен. Тамом. Дар бораи арӯсҳои США гап занам. Нью-Йорк да арӯсҳои Нью-Йорк ҳамаш приезжиёянд. Дар бораи арӯсҳо гап занам, занам қавл мекунам. Хусрав Талбаков, видеома аввал тамошо кунед, ҳамҷа ман гуфтагиём дар бораи виза. Саволот акай Париз агар ягон ҷо нахонӣ визаи студентӣ гирифта намешавад? Чӣ хел нафаҳмидам саволота бародар, агар нахонӣ визаи туристӣ чӣ хел намеша гирифтан? То есть ту агар Тоҷикистонда ягон ҷо нахониста бошӣ dur омада визаи туристӣ гирӣ? Не, ин гап дурӯғе. Камтарак фаҳмиши англисия бояд донӣ, барое ки консул мегӯяд ту ҷо забономӯзӣ рафтаисти ягон чӣ медонӣ, хотя бы ҳам hello, how are you, oh my name is гуфтана ёд гирен. Бачаҳои урметан салом алейкум. Хонада як 10 рӯз 15 рӯз дам гирифтум, зиқ шидум рости гап. Дина як бародар кати биромадем, кор кардему. Бо ҳамин рӯз телефон кард як бачаки дига ки акай Париз аймаям кунен бироем ётен нишонтен, ҳамда ҳозир мерам мегирим шаю, мебироем насиб боша иншоалло.
садои шайх да обуна шавен ваям шумо да обуна мешиде. Майли садои шайх ман та обуна намешам, лекин ина ман бародароям мегум обуна шавам. Зан ёфтан қина барои гражданство. И савола ку иҷа да гап намезанам. Яки мешавифт. Чӣ понять без жон поехать и замутить? Хай худо уверен боши без жон приехать здесь замутить, конечно, можно. Мардако устуғон надоранд. Бароям меган ку чӣ бо так кида ҷавоб дод? Ман бас кунам чӣ? Гапои бемаъни. Ин як админ кор да гирифтагим гари ниҳеда хеле бепул админ якҷо мебинай. Дидагӣ нестим ша бовар мекунед ягон бор ҳамин Азима ҳамин бисёр менавист катишка гап задем хай бачаак бачаки нағз мефаҳмидагӣ на. Молодец Азим як падарка роид мекунам насиб боша. Ҳози не ҳози вирусай. Ай Нью-Йорк ҳози чизе роӣ накунам 15 рӯз то 20 рӯза маҳкам меист. Ака ҷавоб тиен. Саид охи. Ҳамда якта нависен ҳаматонда успед мекунам. Шумо якбора менависен. Ами ҳоз дани ман нанависеда ягон чи илтимос. Як бор нанависе. Нанависеда. Як секунд. Наменависен. Ман успед накардистам. Ина мехтом просто так нигоҳ кунед успед намекунам. Як дақиқа ами 258 нафар нанависен ма иншалло якта саволотонда ҷавоб мегардонам. Яки шумо афсӯс як савола масалан 15 каси шумо як савола додастем. Фаҳмидистен? Аяму ҳисоб камакак як секунд бестем. Илтимос. Ман саволотонда ҳатман ҷавоб метиҳам. Нана рафте акай Парвиз агар дар Тоҷикистон нахонӣ дар ягон донишгоҳ визаи студентӣ гирифта мешавад ё не? Ана ку бесте саволида ҷавоб диҳем бо дашти масалан нанависе намехонум барое ки баъди савола хондан намехонум беҳуда вақтона тирят накунед. Агар дар Тоҷикистон нахондаиста бошӣ визаи туристия гирифтан имконияташ ҳаст. Боз як бор мегӯям вақти посольства медроен виза гирифтанда масалан визаи туристӣ даромаданда бисёриҳо мегӯянд документҳои хоната биёр, документҳои мошинта биёр, доказатка ки ту меистӣ, ин мекунӣ ва мекунӣ. Ман худам шахсан надромадагим документ дар барум ягон чи надоштам. Дута коғаз доштам. Якта бронь гостиницаи Америка Майами, якта дигас бо як бронь дига доштам то што ман лайнер круиз киштӣ бронь кардум. Дромадам рафтам мерам амҷа киштида. Анам ду коғаз доштам. Якта дига бейҷик аз ҷои кор дар кисам буд ки амҷоям консул ман пурсид ки бача ту куҷо рафт? Америка мери? Ту Қазоқистон, Қирғизистон дуробуро бисёр кардагӣ барои чӣ? Гуфт ман хе кисам бейҷик ман хе бировардам гуфтам ман кор мекунам гуфтам Қазоқистону Қирғизда гуфтам ман представители як корхонаи дорубурории Тоҷикистон гуфтам аму справка ман нишон ам хе бировардам бейҷика нигоҳам накардакша бомон аки храпм гузашта хеле по-любому таги чашмаш кати нигоҳ кард ки ман чизе нишон додам. Ами ҳисоб вақте шумо даже мактаб намехонед Тоҷикистонда именно бурда ай диплому сертификат и чизо бурдан шарт нест. Рафтем ман грин карт пур карда ҳастум ина ки ба телефон гузаштанаш мумкина? Ҷавоб тие бародар. Рафтем саволи бародар дад. Грин карта ба телефон пур кардагӣ бошӣ. Агар ту номер додагӣ боша рақам метиҳад. Намедонам 16 ё 18 рақама рақам метиҳад. Ҳамун рақама сахранӣ карда мондагӣ бошӣ меша. Агар ба телефон пур кардӣ ва ҳамун рақама туда додагӣ набошанд намеша бародар. Агар даболош менависа case approved, case confirmed гуфта як номер метиҳад ана он вақт уже меша. Фарқиш нест ай планшет пур кардӣ ай телефон пур кардӣ ба телефон ягон бародар да фаҳмондӣ вай пур карда ту агар баъди пур кардан охиронаш зер кардӣ номер дода бошад значит ту 100% пур кардагӣ ам номера 5 май агар законошона дига накунанд набанданд грин картара даромада проверка кунӣ меша. Рафтем даш. Кай Париз коди грин карта чӣ шуд? Роӣ накардам дига. Яҳё коди грин картаи шумо ба фикрам ҳаст. Ман бисёри баъд одамода пур кардам як зиёдаи 60-70 касда пур кардам. Рости гап яҳё да ёдам нест 5 май вақте ки грин карта сар мешавад ман код агар роӣ кардагӣ набошам ман да алоқа да биро
меша восстановить кардан, барои ки ма ҳама информация додагӣ шумо кардагиём, айму ҳисоб мешад ромада восстановить кардан агар гум кардагӣ боши номерта. Дальше. Салом акай Парвиз, ман мехоҳам ай Мексика ба Америка рафтан аз Алмон мара кӯмак карда поручитель ёфта метавонен. Ҷонибек, ман як видео партофтам дар бораи Мексика. Ту агар дар Алмон бошӣ, бародари муҳоҷир, набиё через Мексика. Барое ки законошон дига шудагиай. Закони Мексика барое ки агар ту ай Мексика омаданӣ бошӣ, ту бояд дар Мексика политически убежище подавать кунӣ. Фаҳмон? Баъде ки ай Мексика ту отказ ки гирифтӣ, баъд метавонӣ рӯи территорияи Америкада политически ё ки беженец убежище тӣ. Баъд дуюмуш поручителё, ту дар поручитель ёфтан қин меша, барое ки законои нави Америка кати поручителе ки ҳозир дан момент ба коронавирусу то $75,000 кор кардагӣ бошӣ дар як моҳ, дар як сол, туда ҳақ доранд давлат туда $1,200 ба фикрам як моҳда $1,200 метиҳад давлат. Ҳамхи як закон доранд. Ҳамин ҳисоб бози поручителё бисёр вақт туда справка рӯӣ намекунанд, метарсанд, барое ки поручитель бояд туда ба пуррагӣ информацияша бояд иммигратсиони отдел да супора, ҳамин ҳисоб метарсанд, намекунанд. Агар ёбӣ, мумкин гап зананд, ҳамин ҳисоб договор кунӣ, ёбӣ агар гап нест. Лекин фикри ман ягири набиё через Мексика, барое ки зиёда ай $10,000-15,000 пул гум мекунӣ, баъд аму $10,000-15,000 та бародари меҳрубон ягон ҷои дига да сарф кун, рав ягон ҷо дамги бигӣ, як 5-6 ҷои дига гар тамошо кун, баъд ро турист биё, иҷа дальше $5,000-10,000 зиёдтӣ мондагита адвокат гир, ягон духтара базанӣ гир, документота тухурӣ кун. Салом алейкум ака, ба пластический операция кардам дар духтур гуфта виза мегирен, бе ду метиҳанд визаи духтурӣ, лекин шанси гирифтани вайтон калон нест, ё ки шумо метавонед аввал пешакӣ оплата кунед, ай больница то что оплачено ваше лечение гуфта справка мегирен, медроен, дар ин момент шанситон зиёд мешавад, барое ки американцо медонанд ки бисёри мо туристо мебиён иҷода бесплатни страховкаи Нью-Йорк Сити мекунанд, Нью-Йорк штати Нью-Йорк страховкаша мекунанд, но лечениёшона мекунанд. Ҳамин ҳисоб ва ё бисёр вақт намекунанд, наметавонанд виза. Именно агар пули пластический операциятона додагӣ бошен, справкае ки всё оплачено и всё оплачено фалон, то вероятности додантон камтар зиёд мешавад. Чӣ алоқа меброем ака шумода номеротона партоед алоқа броёда? О, номеро ман наметавонам, бародари азиз, номер напурсем ки баху вирус мекушамада. Яҳё, гап нест бародари азиз, роӣ накарда бошум, ҳатман ма кардагиам, барое ки кадомеда ки ман да муроҷиат кардам, мо пур кардам ҳамашонда. Ба фикрам 99% роӣ кардам, камашда роӣ кардам, натонистум ё ки по ошибке кардем. Панҷумда ман да биро связь дам, ман медонам кодта метавоним худат ромада проверка мекунем. Через Гавайи ва бача саволои ҳамин мекуштанак метиҳем, да, через Гавайи можно попасть в Америку? Через Гавайи можно попасть в Америку. Агар ки Гавайида чӣ медонем, Гавайи ҳам ба фикрам яке аз штатҳои Америкае. Агар иммигратсионный пост надошта бошад, барое ки манам как студент гуфтам як бора Гавайи дам гирам ки бачаҳо гуфтанд Парвиз рисковат накун, барое ки уҷада иммигратсионный пост проверка мекунанд. Агар иммигратсионный пост набоша, ягон кас рафтагӣ боша, меша попасть можно. Рафтем дальше. Дар паноҳи Худованд раҳмати калон. Ина админ худаш номерома намедонад, бахудо. Қасам нахӯрам. Ягон кас омадании Европа намехоҳад. Конкурсда буридагиҳо ягонташ рафтан ё фреб карден? Конкурса биё ман ҳаминро як бор не ҳамин WhatsApp дидест нишона дестай. Видеокамера нишон надод дестай, афсус. Унда 27 касша ёфтагиём. Чӣ хел нишон тимтона? Ина 27 одама ман ёфтагиём, аз 34 кас. Ман 30 кас гуфта будам, 34 та шуда, хато шуда, 4 кас хато кардам. Ҳамашон кати гап мезанам.
ҳатто дар тамосем кати ҳамашон да ҳамин рӯз даже навистаина акай Ҳуснеддин номери 15. Агар ҳам хе поён баром кати ҳар якташон ҳамсӯҳбат шида гап мезанам. Аями ҳисоби фиреб нест, ягонташ иштабори ман нест. Аввалуш Худованд, ман ҷавобам гум пеш Худо да ҷавоб мегум, пеш ягонта шумо да ман ҷавоб додан намехоҳам. Лекин агар сахти бад бо гап занем ки ман дурӯғ гуфтаистам, вай кардистам, мекардистам, баъд мумкин як видео карда ҳар якташона илтимос мекунем ки видеообращение партоян дар WhatsApp, ман видео карда мепартом, баъд дилтон ором мешавад. Намехоҳад ибодат Баҳодур Додар не акай Ҷаҳонгир не, Додар номаш Фирдавсай. Ибодат аку бисёриҳо ҳамчун Додарман, бисёриҳо маро ҳамчун ака ҳисоб. What do you mean I need? The guys? I don't know. How can you make? How can you help? I fill it up myself. The FDA. I did everything myself. So go to FDA. Can I call you in 5 minutes, Michael? All right, thank you. Чехер куш мекунам ози амия якташона биёрам да. Так, салом алейкум ака, ман як савол дорам. Агар дуюм гражданство дошта бошем, мешавад ин карта айноми ҳарду спорам? Не, рисковат накунед, айноми дута гражданстватон наспорен, барое ки дуюм ёки сеюм этапи проверкаи грин-карта именно лицора фикс мекунад, лицора че проверка мекунад, расмтона. Системаи навшон кати опознавани лица мондагиян ино расм кати опознават мекунанд. Агар бирояю шумо як одам ду бор пур кардагин, автоматически дисквалификация мекунед, пур накунед. Мерем дальше. Бародаро бидроин канали инами бародари Тоҷик Муслим Official да бародаро дроин подписаться кунем. Аминҷа ваъда кардем саволода ҷавоб додан да дроин саволошда ҷавоб. Ака чӣ хел гражданствои клуба гирем? Гражданствои клуба як клуби ҷуръат дошту мегуфт ки Парвиз клуби шидан қи ту клуби бояд таваллуд шавӣ. Бояд очат клуби боша ёки ота очат. Надроинам хеле национальни чизода нағз намебинам. Тоҷик шавен, тоҷик. Мард шавен усуш дига ту тоҷики куҷогӣ фарқ нест. Мардак шавен тамом. Дальше. این سو گرین کارت بردگو چی میشد؟ رمیز بالاتر تام اگر خونین ما همین ویدیو ما اول تماشا کنین. واه بچه ما 45 минут گپ زدم. مسلمان شوین راست میگه عبدالله. همین یک بار ما یک جدا یک برآمد یک پریمیر مینیستر ترکیه گوش کردم. وایدن بسیار هم خیلی سوالات دادن. وای گفت که برادر مسلمان وقتی شما میمرین میگه давай дунё шумо да савол наметиҳанд шумо ай тоҷикистонен ё ки паспортон натиҳанд ва ё якум саволаш мега шумо мусулмоне ё ки не. Аяму ҳисоб мусулмон бошен, леки мардиро ай даст натиҳанд. Акай Парвиз созен тенҷин акаҷон як чанд савол доштум, англисӣ намедонам ва ё чӣ хел кунем рафта метонам ишо ака чанд сум расход меша ҳамира ҳамаша фаҳмоне. Так, дар бораи англисӣ надонистан ҳай видеода ҳаст, пештарша тамошо ку бародар мебинӣ. Дар бораи расходое ки Америка мебиён ма гап занам, бисёриҳо гуфтаистем ки расходуш чӣ меша. $160 виза метиҳен, билет мехарен Америка омадан. Бигзор ки шумо консула гузаштен. Посольство як гузаштен, консул шумо да виза одобрит кард, шумо билети Америкатона хариден омаден. Муҷарраден. Муҷаррад медонед чин? Буйдоқ. Меган ку модар. Безан. Як худтонен омадистен, чанд сум катитон бояд пул биёрен. Бародаро, агар ман зинда бошум, бо ина видеода мегумтона, агар ман зинда бошум, саломат бошум, ҳамин вирус агар ягон хел зарарша нарасонам мада ё ки ман ҳаминҷа сир накунам, мана ёбен, ман ҳаракат мекунам аэропорт шуморо пешниҳоз кунам.
як 15 рӯз пешакӣ агар ёбем бо нағз мешавам, аш мода хона меёбум, бачаҳода мегӯм, студентҳо хонаи мода як ҳафтаина 10 рӯза ҷо мекунанд. Илтимосшон мекунем ки пул нагиранд аз шумо, ҳамқот пули хӯроктона нагиранд, пули хонатона намегиранд, пули свету газтона намегиранд. Ҳамин дар бартон $400 гирен то кор ёфтана. Ҳамин кор ёфтен, ҳамин хай нахуд ки мо ҳамин азоб кашуи аз $100 ҳамин 5-6 кас $10-20 ҷамъ кунем, дар шумо натиҳем. Ҳамин ҳисоб билеттона ки гирифтен, ҳамин мада гӯем ки ака ман билет гирифтум, баъд як моҳ Тоҷикистон ё ки ягон давлат парида омадаистам, ака илтимос мая дастгирӣ кунен. Ман шуморо худам лично агар вақтум нашид, ягон додарча дар мошина метиҳум, ҳамин мошин барои хизмат ёхем. Роҳӣ мекунем, мера аэропорт мегиратонам, мебиёен. ҳамин ҷошид нашид, агар нагирифтан, ҳамин хонаи худамда як рӯз 2 рӯз ҷо мекунам ки занам ганда сахта суруд мекунад. Ягон ҷои дига меёвем, ҷобаҷо мекунемтонам, бо бисусия занг мезанем, мепурсем кор-пур, масъалаи кортонро ташкил мекунем, меёбем. Агар наёфтем, худтон бо параллелна кофта меёбен. Иншааллоҳ ҳамаш мешавад. $400, $500 каттон гирен. Мақсад штоби ягон пеши ягон одам да сартон хам нашавад. Даши меша харшо. Ана оиладор одамода камтарак қимтаракай. Боз як бор мегӯм, одамое ки зануш оилавӣ омаданин, занотона пешакӣ набиёрен. Биёен худтон ҷобаҷо шавен, хонатона ёбен, ҷотонда мақсад худтона ҷобаҷо кунен, кор ёбен. Ана баъд оилатона кати фарзандотон файрод кунед биёед. Барои чӣ мегӯм? Барои ки Америкада хонат ай метро камтарак дур боша ва ҳамун метрои ветка мегӯянд, Россияда бошен, веткаи метротон агар ай ҷои кортон дига боша, ҳамин ҳар як ветка иваз кунед, қариб 20 минут, 30 минут вақти шуморо мегирад. Яъне ки Америкада соатш вақт дорад. Ҳамин Америка соати Америка пул меистад. Ҳамин 1 соатак барвақт хона биёед, ҳам гирӣ нақстара ё ки 1 соат дар раҳ сарф кунед. Ай ҳамун ҳисоб худтон биёен, ҷобаҷо шавен, дальше уже буроен корборотона бинед. Диего ТВ як мексикан колумбиец ҷурамай, дуроен подписатсияш кунен. Испанӣ гап мезананд, леки хай хоҳен дароед. Салом акай Парвиз, ман англисиам медонам. Масъалаи оилавӣ. Бахшиш нанависен, савол ҷавоб наметавонам. 1 секунд ман гафма тоохир шагум. Оилавӣ, одамои оилавӣ меомадагӣ, агар гӯё ки не ман бе занам наметавонам, ман занам кати мебиём, вай маменда бародаро хонатон аввал аниқ кунен. Барои ки ҷа омада кати фарзандотон дар як хонаи майдача азоб мекашен, ҳамин тарс, ҳамин психикаи кӯдака хоҳе нахоҳе камтар зарарш мерасад. Барои як хонаи майдачада 4 каса зиндагӣ мекунед, 3 каса. Оилаи калон бошен, як хонаи майда дака квартирант меистен, ҳамин камтар азобай. Ай ҳамун ҳисоб пешакӣ хонатонро аниқ кунен, ёбен хонатона, ана баъд парен биёен. Барои ки иҷа агар хона наёфта биёен, агар маҷбур мешавен любой хонае гирифтанда, 1 сола контракт мекунен, вай хонае мегирен. Шумо бояд якум арендаша тиҳен, бо ҳаққи риэлтора тиҳен, и уже ҳисоб кунен хонатон агар 1500 боша, 3000 метиҳен уже ҳамхе. 1500 залог мера, 1500 дигаш пули хона мера, бо 1500 дига пули арендаи ҳамин меистодагитона метиҳен. Яъне ки уже 4500 рафт. Вай хонаи шумода мебел кати наметиҳад. Шумо бояд ягон дастархона, ягон тарелкаву лошка харен, бо аю сум мера. Яъне ки зиёдаи $6-7,000 ба ҳазур мера. Амун чем $7-8,000 расход накардана, аму 5000 шада дасти зантон монен, 2000 ша каттон гирен биёен, ҷобаҷо шавен, ё ки ҳамин $400-500 тона каттон гирен биёен, ҷобаҷо шавен, кортона ёбен дар давоми ҳамин 6 моҳ, баъд парен биёен, баъд зантона файрод кунед, биёя ҳамун 8000 кати мебиёяд, хонаи тайёракда 8000 мебаред, 2000 да мебел мегириву 6000 ки дигаша да таи болиштут баҷо мекунӣ барои рӯзои 4 моҳ. Рафтем. Акай Париз, барои духтаро душвор нест, англисӣ хуб медонам. Ҳамин Америка барои духтаро вообще ягон вай нест, барои ки кор в основном духтарода бисёртаре нисбати бачаҳо. Духтар бачаҳода кор тезтар меёбем. Аку худованд тавфиқ диҳад, духтарои меомадагиам омаден, агар ҳатман ҳеҷ вақт ай хотир тоҷик будантона набарорен, камтар ҳамун рафторотонаву кирдоротона камакак ай даст натиҳен, дигаш паннутон ба худованд.
сину соли ма 47 сола кор меёбед. Кор ҳаст, коргар одамда кор ҳаст ака. Бародарҷон, худтон грин карта дорем ё паспорт? Тоҷикои худмон паспорти Америкаро гирифтан мумкин ҳаст? Ма паспортам надорам, грин картаам надорам. Ма документома супоридагиам. Иншоалло интервюма ждат кардистам. Интервюма ки гирифтам, баъд 10 сола грин карта мегирам. Баъд насиб бошад Тоҷикистон мебиям. Аммо ягон конференц-залам аренда мекунам, файрод мекунам, бепул ҳамунҷода саволотонда бо ҷавоб метавонам. Ҳамин нияти ман ҳамин дуо кунен тезтар документома гируму Тоҷикистон биём, ёрдам бисёртар мерасам. Ахи раҳмати калон ака Анвар. Визаро забона надониям метиҳанд. Неки нагӯен ки шумо забони англиситон зураин, гапа гап назанем ки ба ё метарсам. Гӯен медонуму қане, неки русӣ гирен. Оҳ бача сантехник кори зурай. Ман наркоман нестум, ман касал мазам нест. Сигарет намекашум бародаро, ман чӣ хел наркоманам. Худо нишон натиҳад наркоманима. Мазам нест, касал будам. 15 рӯз дар хона шинем. На фақат ранги наркомано мешӣ, ранги ягон пришелец мешӣ. Муйса равӣ. Нахо наркоман одам хе фарбе боша. Ранги ман. Як коса оша биёра, янгат мезанем, дам намезанем. Так. Ина YM ина омадагиш Чикаго биёян трак меброен. Ами гапам роста, трак. Дар бораи трак драйверо. Масалан ман Нью-Йоркда бисёр вақт бародарое ки ай дасташон ягон кор намебиёяд, англисишон сустаю, азоб кашидастанд, ман ҳаракат мекунам ҳуҷҷатошона таксида тестар мекунем ки такси броен, масалан камгар қоматшон рост шаваю, баъд мегумшонам ки агар тонен броен тракта, оиладор набошанд, трак нақстаре, расход надореда, пули хона надоред. Ин як пишаки. Бо як пишаки дига дорам. И кампирак айра соҳибуш бандагӣ кард, як кампирак буд, бечора мурд, ами пишакаш ҳеч ка намонд, духтуро гуфтанд мекишемша, гуфтем биё, иам як ҷонваре, иам як худованд як офаридагие барои куштанаш неку ҳамхи аст. Гирифтемша ҳаминҷа пира, иам ба фикрам як чанд сол умр диги дора ҷонвар. Иҳо зефира акай Карим. Зани ма тоҷик нест, зани ма тоҷик нест. Урусам нест. Зани ма чеченкай. Агар сахти бад бинтир. Акай Наврӯз, связда ма як бор номерома додум як бародари айм Россияда, бовар мекунед 15-20 кас зиёд занг зад. Ма ахир нашид, блок кардам. Аяму ҳисоб номерома наметиҳум, барои ки худаш бинед 330 кас занг мезанад. Ози як просто так ман номерома метиҳум, ҳамин телефонда занг 40 кас занг мезанад, як савола метиҳад. Авай хубтар нест ки ман як савола тиҳум, шумо 40 кас амро бинед. Барои ҳамин наметиҳум. Ҳамин Наврӯз саволшонда ҷавоб додум. Связда ман да бародарое ки дар таги видеом комментарий мондагиянд, ютубома дроен бинен. Ами як тараф временно ами самоизоляция чиз нақшид ки ман вақт бисёртар дорум, дромада ҳама комментариёта дромада комментариоя ҷавоб додистам. Дроен комментариоя тамошо кунед, охи комментария барои просто так кайфиятш нест. Инҷа таъриф мекунанд, баъзеёш меган фитна мебардоранд, фитна да ҳар хел саволҳои фитнагӣ метиҳанд. Авоидам ҳатто ҷавоб метиҳум. Ҳақорат мекунанд, ҳатто ҳақоратошонам ҷавоб метиҳум ки мақсади ҳақораттон чие? Ман ягон ҷо хато кардам, ислоҳ кунам. Аммо дорем комментария монед. Гӯен акай Париз ман 15-20 ман паридистам, ина номерои телефону ман да занг занем. Ман ҳатман номеротон да занг мезанам, муташинат мекунам, мефаҳмам соати чанд кай парида омадистен, дарш гап мезанем. Ай хене ки о акай Париз ман билет дорум, гуфта дурӯға нанависен. Ну акай ҳақиқатанам нависен да, хеле илтимос аз шумо. Ака худи ман студентум, корхона дорум, компания дорум, компаниям кор мекунам. Электрикӣ. Ҳамин мақсади ман ҳамине ки мардум аймун гуфти ва ё ки ай тарафҳои Россия кашода карда биёрем ки ҳамунҷа бисёриёмон азоб кашидастем. Кай шумо бекоред? Ман
ҳар рӯз эфир наем, ман зирости гап бромадистам. барое ки бародаро ҳамҷа як таги комментария видеомда як чи навистан, ҳамои ҳисоб сарам дурак шид, бромадам эфир кардам ки бинан саволошон да ҷавобшона гиранд. Бо як бор мегӯм, боз як бор мегӯм, Америкада карантин нест. Калимаи карантина кати калимаи указания гуфти самарқандиҳо адашӣ накунен, путт накунен. Карантин як чизе аст ки шуморо маҳкам мекунанд, намемонанд бромадан, берун даям политсейскиҳо мегарданд, иҷозат наметиҳанд шумо ягон ҷо бе ягон хел просто так бромаду ман ҳавои тоза мегирам, сигарет мекашам, мумкин нест, хел чиз бромадан мумкин нест. Фақат барои необходим аст, магазин барои хӯрока харидан, больница барои ягон ҷотон касал будан ё ин ки барои аптека рафта дору харидан. То ҳол дар бисёри шаҳрҳо, масалан набине Испанияда карантин низом накарданд. Англияда ба фикр як 2 рӯз пеш Борис Ҷонсон баромад кард, карантин эълон кард. Америкада накард. Карантин нест. Корхонаҳо кор кардистанд, онлайн кор кардистанд, мактабҳо ҳам онлайн кор, мактабҳои шахсӣ кор кардистанд, мактабҳои ҷуҳудҳо бисёрш кор кардистанд. 2019 отказ 65%. Ако статистика я диданда. Эмҷан тешаккур адарем. Вот, у нас рекомендация. Абдулфазлам диде нависта. Абдулфазл, кстати, бародарам номери телефоншона мондагӣ будан, хай гап задем. Як вақте бародар вай кард ки чиз кор камтар қин шидагия. Нек Абдулфазл, я за твоим делом наблюдаю, я, дай бог, тебе решу вопрос. Тебе надо срочно видео сделать, как это права. Или напиши мне, я тебе перезвоню. баъд боз як гапи дига ки хай касе ки ман мешиносам, ман ҳам Туркия медонам, ҳам Русия, ҳам Тоҷикия, ҳам Англисия. Бисёр вақт международные отношения тамом кардагим. Пеша як видео кардан ман ҳатман мехонам, бисёр чиҳоро изучат мекунам, баъд видео мекунам. Ҳамин ҳисоб любой гапе ки ман гуфтагиам ягон ҷо агар малиши хатогӣ боша, комментарияда нависен, изоҳ мекунам, мефаҳмонам, метунтонам. Агар ки хато боша, ҳатман исправит мекунам. Оянда видеода баромад мекунам, мегӯм фалон фалон бародар ҳамҷада як хатогии ман ёфта, бахшиш бародаро, камтар информатсиям хатое. Ҳамин ҳисоб новостиҳоро бисёр гӯш накунед, тамошо накунед. Ҳаст Твиттер, ҳаст Инстаграми аккаунтҳои худи ҳамон одамои знаменитиҳо. Дороен ҳамон тагш хонед. Ҳайхи новостиҳо фақат паника мекунанд. Баъзе одамоя мебинӣ комментариҳошонда таги видеошонда Тоҷикистонда коронавирус гуфта менависанд, леки медрои умуман тема мавзӯъ дар бораи коронавирус нест. Ҳамин новостиҳои моям ҳам хеле афсӯс. Ма қишлоқи Дардар, махдум зодаи Тоҷикистон, падар модар аз қишлоқи Дардар. Садои муҳоҷир иншоалло конкурс мекунам ма боз як бори дига. Ози ҳамин бародаро баъд аз вирус бо ҳаст сезони грин карта мешавад. Насиб боша бо 100 каси дига грин карташа пур мекунем бепул. баъд аз вирус маълум мешавад чӣ хел дигаргуниҳо мешавад. Барое ки ба ин мурданшон дар як рӯз 1000-1200 та мурда. Медонам Тоҷикистонда то коронавирус нест. Ки медона як баромад мекунад, агар тоҷико иммунитетшон бақувват баямаш да виза тен мегам, атон мебиён инҷа. Осон мекунад. Абдуҷаббор ҳамаи мебиён иншоалло. Положение озиражда чӣ хел бо Положение озиражда чӣ хел бояс Тоҷикистон дар вирус дар нест. Медоне як чизи дига ман намефаҳмам. Ҳамино меган ҳамуқа мурд, ҳамуқа одам мурд, иқа одам мурд, ай коронавирус мурд, ин мурд, вай мурд. Лекин як ҷо дидам хондум, як духтури американец видео карда обращение кардагие ки 80% мурдаги одамо 20%ш ай ваҳмашон мурдагианд. Одамои калонсоланд, ай ҳисоби фикр,
фикр кардагиянд бисёр ки ӯ коронавирус шуду ман мемурам гуфта ан ҳамун фикр кати давленияшон баланд шидагиай организм ослаблени шидагиай мағзи сар переключат шидагиай барои паника барои ки ҳами мағзи сар ҳама чия контрол мекунад барои вай ихе статистика наметиҳанд ино мегӯянд ки анқа мурд ҳамин ҳисоб бисёр фикрша накунед ман намедонам мумкин ман шидум ё нашидум лекин ман як касал шидуму 1 градус 37 градус шид баъд ай бояд сос шидум оби гарм чойи гарм мекардам хона айхона набаромадум 20 числа то ҳамун рӯзи 1 апрели айхона умуман набаромадум фақат видео тамошо комментария ин вай изучат кардум камтар баъд баромадум 1 шумода видео кардум баромадум хонада хоб рафтум ҳамин ҳисоб паника накунед иншааллоҳ ҳамаш дасти худованд дуо кунед ҳамин тозагия риоя кунед эҳтиёт кунед бисёртар чем худтон оилаотона эҳтиёт кунед одамои наздикотона эҳтиёт кунед ки барое ки шумо худтон ҳис кардистен маззатон набоша маска кунед абдуҷаббор чанд солаем ман медонӣ чанд соладам мен то ма таваллудум 81 исломҷон бовар мекунӣ бумага иҷа пурра магазиношонда пури бумага як ажиотаж шиду бо истона кувалдару раҳмати калон ҳамин кувалдару як бор бародар мода нависта буд ки мада навис гап зад видеои прямоида ки акипарис гап занен барои Россия барои Путин да баромад куне ки Путин ай муҳоҷирои тоҷик патентошонам ремина отменит кунад ба фикрам уже отмена шид ман видео обращение карданӣ будам ки дром уже официально патентҳои отмена кардем Хусрат Албаков Туркия медонам 100% медонам занкалон кадомит занкалон нестӣ рости гапа гум ман занкалон нестам зана дар бандаи мусулмон бояд ин савола натия барое ки зана ҳақша бояд любовь мардак ҳаққи зана бояд тия барое ки как шумо занкалонида занон не патент дозиам отмена нашуда Абдуҷаббор Шонмусов акуд намедонам занкалон ҳамин ман барои худи занкалон тофтиста бошам бигзор ман занкалон вай зани ман пеши ҳеч када ҷавоб намедам вай мада ҷавоб мегӯяд ман вайда ҷавоб мегӯям не пеши ягон кас да ман занам обсуждатам намекунам оиламам обсуждат намекунам иам шумо накунед ин кори мардӣ нест ман занама дӯст медорам занкалонум ман ягон кас боша занкалон ё ки занкалон набудан ман иҷада обсуждат намекунам ман оиламда мардакум ҳамтага саломат бошем Science 21 дар бораи рафтан ба сша ман ҳамин видеома просто бисёри бад гап задам уже 1 соата эфир дарем дуроен айаввал агар тамошо кунед просто ман мегӯям ку ина ози якта саволда барои чи якбора ман ҳама видеоро якбора намекунам 1 соата видеоя ман бисёриҳо тамошо мекунем неки саволтона барои ёфтан шумо бояд пеш кунед ман баъз биден дар давоми 1 соат ман мумкин 10та саволтонда ҷавоб гардондам ҳамун аз нест ки ман 1 саволда якта видео кунам ҳамун ба пуррагӣ ҳамаша фаҳмонам тиём ҳам шумо медорем саволи дар коритона мебинед мегиред аиҷада ози шумо дар давоми 1 соат кадом саволи мада ҷавобша метавонед ёфтан мумкина бародари ман савол додиста ки Америка чӣ хел биёем ман ҳамин 1 соата гуфтагиём леки шумо дар давоми 1 соат дар кадом минуташ дар куҷош гуфтагӣ ва ёгир бародарои аҳли ислом қинай ютубда видео мондан ҳақиқатан қинай ман оқа осон буданша намедонистум қинай қин одамо фикру ақидаҳои одамо бисёре ман шумода як информатсия додистам ки шумо каме боша айма хотяби 0.001% информатсия айма гирен ки ягон ҷода ягон кас савол дод агар шумо увери наметонен ай гапҳои ма гап занен барое ки бисёри вақт мегӯям ку мо тоҷикҳо афсӯс информатсия бисёр ҷамъ кардан хушмон нест гирифтан дар бисёриёмона ҳамин ҳисоб
хотя бы камака гапи ма шумо да калатон да мемона ягон ҷоя гап мезанин увери на гап задан гирем. Ваҳ Баҳриддин Абраев насиб боша иншолло ма мегирам хона амҷада насиб монда боша. И хона хеле нест. И хона агар ман ҳозир харом гум $2 миллион места. $2 миллион да ман дар Тоҷикистон мерам 10 та хона мехарам, бо 10 та дига хонаи дига мехарам. Барои камбағалон метавонам якхонага 10 та гирам, агар дар 2 миллион 100,000 жуда 10 та якхонага мегирӣ. Мери камбағалонро мечинӣ бехона бедара так хонашонро ҷобаҷо мекунӣ. О, Маъруфҷон. Салом алейкум, раҳмати калом. Чи Абдулло чӣ гафе гуфт амҷода кайф кард Абдулло. Ма ки гуфта дар дарё бисёрш бангия, банк намекашем. Не, ман хонам Калининдай. Я бор Google биза Калинин зан. Калинин точкаша не намекашем. Наркоманам нестум, сигаретам намекашем. Як борам чӣ хешид. Ҳамхе да чизм. Як борам кашидам, гуфтам чӣ боша ҳамин як сол, 2 сол пеш. Маъқул нашид, дига ҳам хе накашидам. Акай Шералиро салом гупа. Акай Шерали дар Тоҷикистон ай, акай Шодмон. Шодмонов Салмон, Шерали дар Тоҷикистон ай. Нара гуфтум рафт, акил хай, насиб боша. Ба меомадагист. Ами апай Бунафша мо алло апама чӣ савол дорен? Ман саволи шуморо ҳеҷ натонистам хондан. Як аз хонданияй 007 рулит. Хондум саволта, нанавис дига. Хонданӣ боши агар дар бораи визаи F1 камакак маълумот гир аз интернет. Ма баъд аз видеои B1 видеои F1 гирифтанша, тарзи пур карданша мепартон мебинем. Камакак сабр кун, мумкин ҳамин дар давоми то вирус тамом шиданша ман мепартонам видео. Челябинск, салом алейкум. Челябинск, саволи шуморо хонум 1 дақиқа. Ваҳ бачаи саволи шуморо ман хонда наметавонам. И комментария ма як рӯз меиста, баъд удалид мекунам али видеома. Ё ки беста. Барое ки ман яъни думаеш то ҳамаи шумо 1 соат комментария ма тамошо мекунед. Яки касон кадом метавоне ки дар дарё одамои нағзан бисёр мардуми дардар шуханд. Агар кадоми дардар рафтагӣ бошен, мардуми дардар шухай. Ма падармам ҳамхе шухай ки баъзе ҳамхе шухӣ мекард ки талхакаф мешуд. Так, як бародар ҳаминҷа бисёр илтимос кард саволша хонданда. Акай паҷ ба интернет намешавад мо корхонаи бум документои моро туғри кунам приглашение роӣ кунам. Ислом ТВ корхонае ки аз интернет меёбен ҷаҳотон наброя ки 80% мошенникае. Яъне ки шумо вай киянд, чиянд намедонед. Ҳаст масалан Америкада ҳаст апай Сайҳуна, як так духтараки тоҷик ҳаст. Ҳамна бинен Фейсбукда апай Сайҳуна корхона кушодагиам ба фирм. Ҳама одамода муроҷиат кунен, аввало ба фирм ҳуҷҷатҳои визатона пур мекунанд, лекин ҳозир фоидааш нест муроҷиат кардани шумо, барое ки виза ҳозир кати вирусан, ино ягонташон ягон хеле информатсия надоранд. Камтар тоқат кунен, ҳамин вақти вайшон сар мешаку, вақти налогспорӣ отчётҳои налогошона вақти спориданда 15 апрелида уже полная информация ки конгресс ки ҷамъ кард, баъд уже законҳои худшона бировардан. И админ ман набромада ту хоб рафтисти. Не гап нест. Аз инҷо раҳмати калом барои дастгирӣ. Шабои хуш. Грин-карта осон боша визагирӣ. Грин-карта осон нест. Грин-карта и лотереяда агар бурӣ мебиёй. Агар визагирӣ осонтар нисбати грин-карта.
English Kaba. English Kaba ами ба фикрам худут гуфта будӣ, як дар бораи забономӯзии англисӣ шумо дастгирӣ мекунед, дар видео мемонед. Ҳамин канали шумо бошад. Ҳамин канали English Kaba да дуроен. Ба фикрам ҳамин бародаро як YouTube канал доранд, англисӣ ёд метиҳанд дар YouTube-шон. Дуроен вақтҳои бекоритон тамошо кунед. Як калима ёд гиред. Гулов Парвиз ҳамном чӣ саволтон буд? Садам Русия намедонӣ, урусора гирифтесам базани ҳамин 2.15 кам-кам шӯхӣ мекунам, ба дил наздик нагирен. Ман ягон ташмо дили нияти паст заданам надорам, дили нияти ягон гапе. Баъд дар ҳамин аср ман дар Нью-Йорк меомада бошам. Дар ҳамин аср насиб бошад мебиёӣ, чӣ ва намебиёӣ? Ҳаминҷа чӣ? Чӣ бошад? мазам соз шидо, худо ба шукр соз мозе. Камак суфама пиштиам бранхид. Дина гарм шид, айби худам курткачама дина камтар гарм шид. Вақти кор курткама кашидам, резко хунук шид, уже ҳис кардам да. Одам пир мешуда, ҳама касалия ҳис мекарда. Номерои WhatsApp ман наметавонам напурсен. Илтимос бародарои азиз, номерома напурсен. Нависен таги ҳамин видеом да комментария, ман худо хоҳ иншоалло ҷавоб мегардам. Як секунд. Чати ман. Ина бо яктаи дигаш. Ина бо яктаи дигаш фитнаандози дига ҳастам хелда. Дуруст қайд кардӣ брат. Хай, гап нест. Ман бо одама гап намезанам. ҳамҷа агар Раҳимов Абдусаме ҳамҷа боша, агар Раҳимов Абдусаме агар шумо ҳамҷа бошен, ман дуруст қайд кардам. Ман конечно дуруст қайд кардам. Ман блогеро ман дар таги видеошумам комментария мондум ки бародаро илтимос искажаишу информация натиҳен. Бо шумо ҷа навистестен ки ман икос кунам. Ман вай бародароя намешиносам. Ман дуромадам, интервюшона хондум, видеошона тамошо кардам ки информацияи безеб мондиян. ҳамон ҳисоб ман вай таги комментарияшон навистам ки илтимос бародаро информация искажаишу натиҳен, ки бисёриҳо тамошо мекунанд. Илтимос кардам. Агар ман дили нияти бад медоштам, ман ҷа ному фамилияшонро менавистам, аз пишти ваё ман як хайп мекардам, лекин ман дар хайпи ваё дар кор нест. Ваё ҳамашон ман мешиносанд. И ман умедворам ки кадомите ҳамҷа комментарияам хеле фитнаандозӣ дорен. Шумо маям прекрасно мешиносен. Ҳамин Нью-Йорк даям бошен, набошенам, биёй Нью-Йорк мешинем, гап мезанем. Дига ягон саволтонро ҷавоб наметиҳам. ҳам хел фитнаандозоро удалид мекунам. Гулов Парвиз, як дақиқа бародаро. Усмонҷон раҳмати калон шарт набуд, бародари азиз. ҳамин пуле ки гузарондестен ҷамъ мешавад, ман всё равно хайр да метиҳам шавад. Барои ҳамин фикрша накунем ки ман кисаи чапам да мезанам, метиҳам шавад. Акай Парвиз, ман дар Латвия Ригада чӣ хел равам ҳамҷа Америка? Латвия Ригада бошӣ, агар хато накунам, Абдулло раҳмати калон, бародаро пул нагузаронед. Агар камтар фитна дошта бошен, дилтон дур бирава, пул нагузаронед. Агар гӯен ки гап нест, ака боварӣ дорем худода, гузаронед, ман ҳатман хайр да метиҳам шавад. Ман привичкаи хайрро видео карда нишон додан надорам. Як самарқандӣ бародармон коляскаи инвалидни электрон медод, барои Тоҷикистон рӯй кардам. ҳам илтимосш кардам биё видео кунам, та мақсад намуна мешай бародаро да нишон диҳам ки ҳам хеле бачаҳои дастшон кушода аст мекунем, ки розӣ нашид. Хай ман дигар розӣ нашид. Тоҷикистон рӯиш кардем, хай якта оила, дута оила соҳиби коляска шуданд. Дуо кунед дар ҳаққшон. О бача, азим ойлик мегирифта, хонаш мерем. Дар бораи
Латвияда шумо Латвияда бошен, информация охироне ки ман гирифтагим ай Австрияю ай Полша одамо бисёр виза мегирифта омадистам. Шумо Латвияда бошен наздикаи шумода як ҳаракат кунен ҳаминҷо рафта ягон хел туристическое агентствошон ки анкета пур кунен равен чӣ ба не як рисковат кунен. Яке мегӯям ку 50/50 метавонен гирен, метавонен не. Кани нестен ку ки савол Бунёака парзи ман Instagram саволтон ҷавоб метем ва Бунёҷон да таги ҳаракат кунен YouTube тагижда комментарияшда нависен. Ман як видео мемонам, баъдаи видео агар диден як ҳафта перерив ё 10 рӯз перерив мекунам, ва переривҳо дам ман ҷавоб метавонам. То ҷавобҳоя дода шидана баъд уже саволҳо кам мешаванд, ман автоматик шумода ҷавоб метавонам. Визаи туристӣ дар грин карта чӣ хел одаморо бисёр мегиранд? Дар грин карта на Исломҷон, Ислом ТВ нафаҳмидум саволто бародар. Азиз, чо кардӣ? Сав наравем мегӣ? Ва Исмоилҷон биё, бародари азиз ҳамин Нью-Йорк биё. Назар Акдодов, охи саволотон успед на оз як секунд бесин, ҳамин акаи Назар савол додан яй. Як бор саволшам ман бинам, як секунд. Ҳамин админам Ойлик Шагиров дигаи нигоҳ намекунад чатабаш. Зур мешид азиз, бовар мекунӣ ҳам рӯзо зур буда. Як савол дорам дар паспорт, як печати фальшивӣ дорам. Вай камтар рискований. Як бародар омадагӣ буд, як сол пеш уголовное дело дошт. Уголовное делаш аннулировать кардагӣ буд, па амнистия кати ҷавоб додагӣ буданд, омад виза гирифт омад. Яке анкеташ даҳам грин карта гирифт омад. Судимӣ буд. Мегӯям ку 5 сола судимист. Агар сроки судимистон 5 сол гузаштагӣ боша, шумо грин карта даромаданда ба пуррагӣ даромадан гирен, ягон хел проблема намекунанд. Просто хеле убийствои вазбин да наметиҳанд. Хеле ай статья ба статья да, статьёи сабук да проблема нест, грин карта да метиҳанд. Агар бирен грин карта дуроен консул да. Ай Дубай чӣ хел ҳамин. Хай, ба ҳамин суҳбатҳо тамом 1 соату 20 минут гап задем. Пешай видеоя куштан медонам ки бисёротон тамошо мекунед. Нависен бародаре ки саволотонро ҷавоб нагардонем, таги комментарияда савол тиен, ман ҳатман ҷавоб метавонам. Баъд бародаре ки фитна медозен дар интервью комментариё, илтимос вақти фитна медозен, Аллоҳа номаша нагирен. Вақте ки дили ниятон чиркина, дили нияти як одама ғазабша овардан, як одама масалан дар ғазаб дуровардан, фитна дуровардан, фитна бировардан, гуфти турко фитне як тирмак мегӯянд, чӣ мегӯянд? Илтимос номи Аллоҳа нагирен. Саволтон боша гап занен, гӯян ҳамҷода хато кардем, ман ҷавоб мегардонам. Па факту гап занем. Бо як бор мегӯям, Нью-Йоркда карантин нест. Блогерое ки информация искажон метен, илтимос натен. Як бор хушрӯй изучат кунен, баъд бироен интервью комментария тиен ё ки бароен гап занен ки Америкада карантина ҳама ҷода. Карантин дар Нью-Йорк нест. Ман ай номи Нью-Йорк гап задистам. Ҳамин рӯз число 6 апрел 3 обедаи соатмон карантин дар Нью-Йорк нест. Нест. Боз як бор мегӯям, карантин нест. Мехом мебурам, мерам оз кор. Корхонаҳо маҳкам кардагиянд. Губернатори Нью-Йорк, мери Нью-Йорк указание додагиянд. Указание мегӯянд ку мега бародаро ай хона илтимос набуроен. Ресторанҳо, магазинҳо кор кунен, яки дар дурин нашинен барои доштани вирус, барои паҳн нашудани вирус.
барои ҳамин карантин чӣ будан шавон як бор изучат кунен, баъд дуроен комментария ҳархела фитнадозӣ дарорен. боқӣ дар амони худо бошен. Бародарое ки фитна духтагин, номеротонро нависен, ман шумо кати гап занг мезанам ҳамаи мардум. Эфиру места сохранённый. Прямой эфир ай Нью-Йорк 6 апрел Парвиз.